салом алейкум, бо шумо ҳастам ҳуқуқшинос Ширин Иброн ва мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи видварени запрет ва сабабҳои запрет, фаҳмидани муҳлати запрет. саволҳои бешумор ба ман дода шуданд, чи аз Тоҷикистон ва Узбекистон бисёр саволҳо дода шуданд ва нафароне дар Русия ҳастанд, тоҷикон, узбекон ба ман саволҳо доданд, ки онҳо бо қарорҳои суд видварени шуданд ва ба онҳо 10 рӯз муҳлат доданд. яъне как обжаловать видварение или депортация из России. Ба шумо гуфтаниам ки вақте ки шуморо видварени додан, қарори суд дар даст доред, агар ягон қонуншиканӣ накарда бошед, хуб мешуд ки ба восита ягон адвокат юрист дар ҳамун шаҳри Русияе ки зиндагӣ доред, ба суди болоӣ шикоят баред аз болои қарори суд. Фаромӯш насозед, агар қарори судро имрӯз додан, ҳамун рӯза числоро монед. Фаромӯш насозед, пештара число намонед ва кӯшиш кунед қарори судро бекор кунед. ғайри ин шумо қарори судам дошта бошед, то 15 июни 2021 сол ягон мақомоти Русия ҳуқуқ надорад шуморо аз Русия иҷборан маҷбурӣ пеш кунад. то ҳамин 15 июни 2021 сол фармони президенти Русия таҳти рақами 274 аст. шумо яъне буду боши шумо мумкин аст дар асоси қонун. ва ғайри ин ба шумо гуфтаниам ки ба саволе ки как отменить запрет на въезд в Россию. бисёр инсонҳо мегӯянд мо запрет ҳастем ва чӣ хел ҳамин запретро отменит кунем аз Тоҷикистон, Узбекистон ва ба Русия бием. ба шумо такрор карда мегӯям ки дар ҳамин сайти ман, дар канали ман адреси МВД, ФСБ ва судҳои Русия ҳастанд. шумо ҳуқуқ доред ба воситаи электрони почта аз ҳамун Тоҷикистон, Узбекистон, агар ки нафаҳмед, сарфам наравед, ба воситаи ягон инсоне ки русиро хуб медонад ё ки ҳуқуқшинос аст, ягон адвокат, юрист, метавонед аз ҳамун Тоҷикистон, Узбекистон ба воситаи электрони почтаи худатон фақат ба ҳамин судҳои Русия ва МВД, ФСБ Русия ариза пешниҳод кунед оиди запрет. агар асос дошта бошед, ягон наздиктарин падар модари шумо, зану шавҳари шумо шаҳрванди Русия бошанд, шумо метавонед ки дар асоси ҳамон запрети шуморо яъне ки бекор кунанд, шумо ба Русия оянда биед. ғайри ин савол буд ки как узнать причину и сроки запрета. Масалан, бисёриҳо намедонанд ки бо кадом сабаб ва ё запрет шуданд ва чанд муҳлат, чанд сол. барои ҳамин инро низ ҳам ба МВД, ФСБ шумо ариза пешниҳод кунед аз ҳамон Тоҷикистон, Узбекистон. дар Русия бошед, агар шуморо масалан бисёриҳо мегӯянд ки мо дар Русия ҳастем, моро запрет карданд, яъне видварение карданд, қарори судам дорем, дар Русия ҳастем. шумо низ ҳуқуқ доред дар ҳамин Русия ба сайти официални МВД, ФСБ ариза пешниҳод кунед ва сабабашро фаҳмед, муҳлаташро фаҳмед. имконият доред то 15 июн 2021 сол имконият доред, кадоме монданӣ ҳастед, кӯшиш кунед ки ҳуҷҷатҳои худро яъне ки дуруст кунед, дар Русия ҳуҷҷатгузорӣ кунед, бимонед, кор ва фаъолият кунед. ғайри ин дар канали ман тамоми адресҳои мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи ҳамин Русия ва Тоҷикистон ҳастанд, официални сайтҳошон ҳастанд. шумо метавонед ба воситаи электрони почта, худ дар Русия бошед, худ дар Тоҷикистон, Узбекистон ариза пешниҳод кунед, дар баробари ариза ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод кунед, то ки бидонанд шумо ки ҳастед, чӣ мақсад доред. ва аксарият қарорҳои суд дар даст доранд дар ҳамин Русия дар асоси статья моддаи 18, яъне 8 кодекси маъмурӣ, административни кодекс Российской Федерации, онҳо видварени шуданд ва зиёдашон мегӯянд ки бесабаб, яъне барои як регистратсия моро видварени карданд. фаромӯш насозед, регистратсияҳо тамдид, продлит шуданд то 15 июн 2021 сол. шумо метавонед айни ҳол ба судҳои болоӣ шикоят баред ва қарори судро бекор кунед. имконият доред, фақат кӯшиш кунед. ғайри ин гуфтаниам ки нафарони видеоро мебинед, падилитса кунед, яъне ки ба дигарон ба воситаи телефон падилитса кунед, дигар ҳамватанон бинанд ва истифода баранд, чунки зиёд ҳамватанони мо дар Русия ҳастанд ва проблемаҳои зиёд доранд, онҳо низ бинанду истифода баранд. ҳамин просмотрҳо 3-4 ҳазор мешавад, аммо лайк мондан мушкил аст барои ҳамватанони мо, чунки вақте видеоро мебинед, истифода мебаред, ҳамун фаромӯш накунед ки ба монанди шумо нафаре ҳаст ки проблема дорад. як некие бикунед, ҳамун лайк гузоред, то ки ҳамон видео паҳн шавад. лайк гузоштан маънош ҳамин ки видео паҳн мешавад, бисёр мешавад дар YouTube ва дигарон ҳамонро мебинанду истифода мебаранд. саломат бошед, дар канали мо бошед, нафарони подписчик ҳастед, автоматически видеои ман ба шумо мераванд, шумо мебинед ва метавонед ба наздикони худ, ба шиносои худ видеоро падилитса кунед, фиристонед, дигарон низ бубинанду истифода баранд. дар амони худованд бошед.